Салом алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони зиёдманд. Хеле чи тозакунакай. Чиш мегӯянд тортана тозакунакай. Инам савид метем ки анам тариб гирӣ. Ина. Бароям тортана тозакунак. Дизайнери да туғри омагия. Бардори азиз, фигурни паталон. Бисёри баъд барои дизайнериш мегӯянд. Нигоҳ кунед, ина зард, сафед, сияҳ оина задагем, листр подсвет, паталон, хафак подсвет, обои подсвет, пардора нигоҳ кунед. Уже поли мегӯянд, не сияҳ, сияҳ, не иҷа залатҳои дура, иҷа залатҳои дура. Нигоҳ кунед ки шумо метавонед навхелӣ бикунед. Бисёри баъд савол метавонед барои дизайнерӣ. Ина мо метавонем ки тортанагирак ҳам бигирем. Нихе то нишон бидед. Мақсад ки хонаи меҳмонхона шумо метавонед навхелӣ кунед, бари боло бурай, не нишон бидед. Ина телевизор дораи меҳмонхона, тез баъд нарахи, ина меҳмонхонаи хе тортанак мегирӣ. Мақсад ин ҳам ки угло ина ҷо фигура ранг ҳамша ҷазиб наметавонад. این خیلی نکنی جوره بگیرید خیلی تورتانک باشد تازه میکنیم انا پسایی تاد میکنیم که هم خیلی بکنیم خلاصه که حاضی چاپ که نشانتون میتونیم پاتالوکا آبویا اینا کانسانه تولیزه بغضی کانسانه دیگه چیزی نمیشه دگیشن همش مقصد کوکار میخدمای نمروی که در روی اکران میبینیم واتساپ ایمو داره برای زکاس مراجعه میکنه سوالو را در کامنتار بنویسید боқӣ зинда ва саломат бошед. Нигоҳ кунед ки не ки ҳамин тортанагирак низар дора. ин тортанагирак бо подсвет галдистехина нигоҳ ки ина зардам дора. Чӣ гуфтед ин дизайнери гизала омадагия. Барои ҳам қадар дӯстони азиз ҳуҷҷата неста то бухӯн нишон бидед. Аркосо поли крафтар маскунӣ пас ина пардусора нишон бидед. Неҷа биё иҷа остаҳо бунот. Ина нигоҳ кунед подсвета пони залатой подсвета ина дигаршан нишон кунед. Пони хеле темус пермус ҳама чи залатоя ина. Ҳама дизайнери худаш хадия. Так что метавонед ки анам хеле кунед. Ин канали секретои устогия. Барои чи секретои устоги шумо дед? Ана шумо метавонед ки анам хеле кунед бародари азиз. Саволо боша комментарияда бозам бигӯм ки бинависед дар WhatsApp имо барои заказ муроҷиат бикунед. Навора ба дигарон роҳӣ кунед. Подписатсия кунед, дастгирии шумо пешаи канали мо шумо чӣ қадр дастгирӣ кунед, иншоалло ки наворо тез мебурем. Боқӣ зинда бошед. Худо нигаҳбон.